Бонки миллии Тоҷикистон бовар мекунанд ки акнун ирсоли пул ба Тоҷикистон душвор нахоҳад буд, зеро мушкилоти фаннӣ ҳалли худро пайдо кардааст. Аммо муҳоҷирони кории тоҷик аз хориҷ мегӯянд ирсоли пул ба Тоҷикистон ҳамоно душвор ва гоҳо номумкин аст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ гурӯҳҳои ташаббускор бо навиштани як муроҷиатнома аз раиси ҷумҳурии кишвар даъват карданд низоми қаблии интиқоли пул ба кишвар дубора барқарор шавад. ҳамкорам Абдулло Ашӯров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд. Абдулло, салом. Хуб, бо гузашти 2 ҳафта аз тағйирот дар масири ирсоли пул ба Тоҷикистон, оё мақомоти Бонки миллӣ ки ин иқдомро рӯи даст гирифтаанд дар бораи он тавзеҳе медиҳанд? Салом Шаҳло. Аз ҳафтаи гузашта мо талош доштем то аз Бонки миллӣ дар бораи мушкилоти муҳоҷирон дар ирсоли пул ба Тоҷикистон бипурсем. Субҳи имрӯз яке аз масъулони баландпояи Бонки миллӣ ки нахостномаш бурда шавад гуфт бо оғози кори маркази процессингӣ ва ё бунгоҳи ягонаи интиқоли пул ба Тоҷикистон чанд мушкилоти фаннӣ ва ё техникӣ вуҷуд дошт ки то кунун масъулон машғули ҳалли он буданд. Айни замон ба таъкиди ин масъули бонк ин мушкилот ҳал шуданд ва аз ин ба баъд интиқоли пул ҳадди ақал тавассути 2 шабака контакт ва юнистрим ба гуфтаи ӯ мушкил нахоҳад дошт. ҳамсӯҳбати мо гуфт Бонки миллӣ пас аз 2 соли омодагӣ ниҳоят ин ислоҳотро ҷорӣ кард ва дар рӯзҳои аввал пеш омадани мушкилот ба гуфтаи ӯ ногузир аст, аммо бо гузашти муддате бартараф хоҳад шуд. ба қавли ин мансабдори Бонки миллӣ ҳар соат раванди интиқоли пул ба кишвар назорат мешавад ва ҳамчунон Бонки миллӣ ҳар рӯз ба ҳукумати кишвар ва аз ҷумла шахсан президент дар ин бора гузориш медиҳад. Аммо Абдулло, шикояти муҳоҷирон ҳанӯз боқист ва мегӯянд мисли пешин наметавонанд ба ватан пул фиристанд. бале Шаҳло, шикоятҳо боқист ва мушкили бисёриҳо ба он марбут аст ки шабакаи Золотая корона ҳанӯз ба бунгоҳи ягонаи интиқоли пул ба Тоҷикистон напайвастааст. Аксар муҳоҷирони кории тоҷик одат карда буданд тавассути ин шабака ба Тоҷикистон пул фиристанд, чун нуқтаҳои қабули корона дар Русия хеле зиёд аст ва аз телефони мобилашон ба ин шабака пул мефиристонданд. ин аст ки муҳоҷирон аз худо ҳатто илтиҷо доранд кори ин шабака дар Тоҷикистон дубора барқарор шавад. ای خدای مهربان خرسند کن جانی مرا یک بهشتی نازنین کن تاجیکستانی مرا ای خدای مهربان زلطای کرانه را برگردان زلطای کرانه را برگردان. ҳанӯз маълум нест дар ояндаи наздик Золотая корона ба бунгоҳи ягонаи пулфиристӣ ба Тоҷикистон мепайвандад ба ё не. Айни замон Бонки миллӣ аз шаҳрвандон тақозо дорад ба ин шабака пул нафиристанд ва танҳо аз юнистрим контакт истифода кунанд ва ё тавассути кортҳои Сбербонки Русия мустақим ба кортҳои чанде аз бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон пул ирсол кунанд. Ташаккур Абдулло. Зимнан Бонки миллӣ мегӯяд дар сурате ки агар сокинон дар фиристодан ва ё гирифтани маблағи интиқолӣ ба мушкил рӯбарӯ шаванд, фавран ба идораи ҳимояи ҳуқуқҳои истеъмолкунандагони хизматрасониҳои молиявии Бонки миллии Тоҷикистон муроҷиат намоянд.